ассалому алайкум мухлисони канали мошини фурӯшӣ. Бо шумо ҳастам ранги ҳар вақт дар Рамазон. Аз ҳамин канал боди хатар видео наворо то охирш тамошо мекунем. Дар ҳафтаи наворо бохабар мешавем аз нархҳои мошиниҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ВАЗ 2106 саршидагӣ то Мерседес Заичкае ки мошиниҳои шумо дар комментария нависондагӣ будем дар ҳамин ҷамъ ҳузур доранд. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 49 сомонӣ. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ нестед, обуна шаваи дар видео мо лайкро бигузор. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видео наворо то охирш тамошо мекунед. якум мошини фурӯшии мо мебошад ин Mitsubishi ки соли барои шояд 2004. нархи мошин 170 000 рубл аст. бо арзонам мешавад гуфтагӣ алишиам астай ба мошини дар Тоҷикистон буда Opel Astra G ва Hatchback ё Sedan. мошин қарор дорад дар шаҳри Самара. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видео наворо то охирш тамошо мекунед. дуюм мошини фурӯшии мо мебошад соли бароишаш 1996. Прибалтика мотораш инжекторай. 4 баллони 80% дорад. аккумулятораш нав мебошад. документош то охири моҳи декабра мебошад ки бензини холиай. нархи мошин 14000 сомониай. боз арзонам мешавад гуфтагӣ. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видео наворо то охириш тамошо мекунем. дар ҳафтаи навор бохабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшии мо мебошад Mercedes Zaичкае ки соли бароишад 2010. дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад. объём мотораш 2 литрай. задни период камера дорад. ҳуҷҷатош 1 сола мебошад. нархи мошин 43000 сомониай. коробка передачаш автоматика мебошад. имо WhatsApp рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшии мо мебошад соли бароишад 2010 дар шаҳри Екатеринбург қарор дорад. нархи мошин 36000 рублай. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшии мо мебошади ВАЗ 2106 ки соли бароишад 2000 сола. дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар кони боддом. сӯзишвори газ бензине. объём мотораш 06. коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 6700 сомония. ба рубл бигардонем 45000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст. кузаш Sedan. мошина гуфтае ки дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад. ин охирин нархаш мебошад. агар харидори аниқ бошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшии мо мебошади Toyota Mark II соли бароишаш 1997. дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия. объём мотораш 2.4 литра. коробка передачаш автоматика мебошад. нархи мошин 27000 сомония. ба рубл бигардонем 181000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст. кузаш Sedan. мошина гуфтае дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад. краскаш нав кардагия ва аккумулятораш нав мебошад. документош 1 сола. амортизаторош 4 нав кардагия ва ходовоиш 100% мебошад. 4 лабаҳои пешқафош нав кардагия ва чихолош нав мебошад. дискош навай. агар харидори аниқ бошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед.
هفتم، ماشین فروشی ما میباشد یکی سالی برای شاید 2011 در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در شهری دوشنبه. سوزشورش گازی خالیه، ابیا موتورش 7 لیتره، коробка передачи автоматика мебошад. нархи мошин 80000 сомония. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш сидан. мошина гуфтае ки ҳамаи ҷош 100% ягон ҷои задагӣ пусидагиам надорад, ҳамаи ҷош раднояй алишиам аста ва нархи охиринаш мебошад, дигар арзон карда намешавад. ва ягон мошин дигар алиш карда мешавад. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум, мошини фурӯшии мо мебошад ваз приора, ки соли барои бошад 2010 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. сӯзишвориш бензини холия, абиё мотораш 1.6, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 50000 сомония, ба рубл бигардонед 334000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан. мошина гуфтае ки ҳамаи ҷош 100% ягон камбудӣ надорад, чӣ хеле ки дар сурати дестен маладиёжни кардагия ва гуфтае ки агар харидори аниқ бошед занг бизанед. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ноҳум, мошини фурӯшии мо мебошади додге шергера, ки соли барои бошад 2018 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. сӯзишвориш газ бензин мебошад, абиё мотораш 7 литра, коробка передачи автоматика. нархи мошин 75000 сомония. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудаги неста, обуна шаваи дар видео мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворо то охириш тамошо мекунем. даҳум, мошини фурӯшии мо мебошад некси дайво, ки соли барои 6995 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. сӯзишвориш газ бензин мебошад, абиё мотораш 1.5 литра, коробка передачаш механика. нархи мошин 19000 сомония, ба рубл бигардонед 127000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан. мошина гуфтае ки ҳама ҷо 100% состояниш беҳтарина ва срочно фурӯхта мешавад. гуфтагие ки документош то моҳи марти соли 2021 балонош паштики нове. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ёздаҳум, мошини фурӯшии мо мебошади Nissan Maxima, соли барои 6997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. сӯзишвори бензини холия, абиё мотораш 2 литра, коробка передачаш автоматика мебошад. нархи мошин 107000 рубл. ранги мошин сери бирисия, кузаш сидан. мошина гуфтае ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дувоздаҳум, мошини фурӯшии мо мебошад Opel Vectra, ки соли барои 6991 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. сӯзишвори газ бензина, абиё мотораш 1.6, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 16500 сомония, ба рубл бигардонед 110000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворо то охириш тамошо мекунед. 13.
ماشین فروشی ما باشد خونده استارکس که سالی برای شاید 2010 در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در ناحیه رودکی. سوزش‌ور دیزل می باشد. ابیام موتورش 1.8 کروبکا پردهش مکانیکا می باشد. نرخ ماشین 30,000 سومونیه با روبل بگردانید 200,000 روبل می شود. ماشین گفته که در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد، 1 سال دکمنت دارد و با سودا می شود در پیش این ماشین. اگر خریداری انیق باشد رقمهایشان در روی اکرانی شما می توانید مراجعه کنید و معلومات پورا را دریافت کنید. 14 ماشین فروشی ما می باشد وزنی و ایتی سالی برای 6998 در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در شهر خوجا. سوزش‌ورش گاز بنزین، ابیام موتورش 1 هفته، کروبکا پردهش مکانیکا می باشد. نرخ ماشین 25,000 سومونیه با روبل بگردانید 167,000 روبل می شود. اگر خریداری انیق باشد رقمهایشان در روی اکرانی شما می توانید مراجعه کنید و معلومات پورا را دریافت کنید. دوستان عزیز، ویدیو نواریم با آخر می رسد و همینجا خیر تا ویدیو دیگر سربلند خانه آباد باشد. دستگیری کردنی مورد فراموش